тоҷикистон дорои захираҳои бузурги нерӯи барқӣ мебошад. солона 17 миллиард киловаттсоат. аммо барои деҳаҳо дастрас нест. бинобар ин мардум ба буридани дарахт ва буттаҳо барои ҳезум даст мезананд. дар ҳоли ҳозир наздики 50% аҳолии тоҷикистон барои оташафрӯзии рӯзгор аз ҳезум истифода мебаранд. табиист ки ин амал ба камшавии ҷангалҳо оварда мерасонад. ин мушкили ҷиддӣ аст барои иқлими тоҷикистон. аммо ин ҳолат роҳи ҳал дорад ва он ҳам истифодаи энергияи офтоб аст ки иқлими тоҷикистон ин шароитро фароҳам меорад. офтоб дорои иқтидори бузурги энергия аст. потенсиали нерӯи офтоб дар тоҷикистон аз дигар кишварҳо бештар аст. оё ин рост аст? тоҷикистон ҳудуди 300 шабонарӯз 300 рӯзҳои офтобӣ ҳастанд ва мо чанде пеш як таҳқиқот анҷом дода ҳисоб карда будем ки дар кадом минтақаҳои тоҷикистон чӣ қадар энергияи офтобӣ ба як сатҳи муайян ба ҳисоби миёна дар як сол меояд бо дар назардошти абрнокӣ, чангу ғубор ва вазъияти атмосферӣ ва ба ҳисоби миёна гуфтан мумкин аст ки ба ҳар як метри мураббаи тоҷикистон дар як сол ҳудуди 1900-2000 киловатт-соат энергияи офтобӣ меояд ки ин хеле энергияи зиёд аст. нерӯи офтоб дар минтақаҳои дурдаст ба воситаи таҷҳизоти замонавӣ бештар истифода мешавад. таҷҳизоти офтобӣ тақрибан тамоми сол мавриди истифода қарор мегирад, зеро осмони ин минтақа хеле камабрӣ мешавад ва нури офтоби зимистон ҳам иқтидори ба кор даровардани онҳоро дорад. нерӯгоҳи барқи офтобӣ новобаста аз мавсим ба мо нерӯи барқ медиҳад. роҳи осонтарин ва арзонтарини истифодаи энергияи офтоб гарм кардани об дар коллекторҳои офтобӣ ва пухтани хӯрок дар ошхонаҳои офтобӣ мебошад. мо чандин сол аст аз ин таҷҳизот истифода мебарем. оё истифодаи энергияи офтоб дар рӯзгор ягона роҳи наҷоти сайёра аз ифлосшавии муҳити зист аст? боз кадом роҳу усулҳо вуҷуд дошта бошад? барои ҳалли ин мушкилот на танҳо истифодаи энергияи офтоб, балки сарфаи нерӯи изолясияи гармидиҳӣ ва истифодаи дастгоҳҳо ва технологияи камасраф низ хело муҳим аст. осонтарин роҳи сарфаи энергия истифодаи печкаҳои камасраф аст ки ҳезум нисбат ба печкаҳои муқаррарӣ камтар истифода мешавад. энергияи алтернативӣ қадами муҳим дар паст кардани таназзул, беҳтар кардани муҳити зист ва мубориза бо тағйирёбии иқлим аст. истифодаи нерӯи офтоб ба рушди манбаъҳои алтернативии энергия муҳим аст. дар ин бахши силсиланаворҳо мо кӯшиш кардем дар бораи манбаъҳои алтернативии энергия маълумот диҳем. мо на танҳо аз сарчашмаҳои иттилоотӣ, балки аз шоҳидони ҳол ва макони ҳодиса боздид кардем. иттилоотро на танҳо аз сарчашмаҳои иттилоотӣ мушаххас кардан мумкин аст, балки аз макони ҳодиса боздид карда, бо шоҳидони ҳол суҳбат карда, воқеиятро муайян кардан мумкин аст. хабарро пеш аз қабул кардан аввал тасдиқ кунед. ростро аз дурӯғ фарқ карда тавонед.